ره دور مادرم، رنجور مادرم، دیر آمدم با کل باید ای خواب با سرم. салом алейкум бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мо ҳамроҳи додармон шаҳру ноҳияҳоро гуфтем тасмим гирифтем мегардем ва ҳозир мо дар куҷо ҳастем? ноҳияи Фархор ҳастем. муҳтарам бинандагони азиз, ва бо шумо ҳастам Мурозода Ҷамшед ва чунки гуфтан Али Акбар уко. хуб муҳтарам шаҳрвандони азиз, агар хоҳед ки мо ба шаҳр ноҳияҳои шумо биёем, дар комментария нависонед, лайк ва падилисияро фаромӯш накунед. мо ҳатман меоем, ҳатто Хуҷанд ва Хоруғ низ меравем. танҳо дар комментария нависонед ва ҳатман мо сафарбар мешавем. ва мо дар ноҳияи Фархор ҳастем. ани замон аст барои ғарибачаҳои тоҷик шод мешавед ва мо медонем ки шумо ноҳияи худро, ватани худро ёд кардаед. бале, мо имрӯз тасмим гирифтем ки аз ноҳияи Фархор шуморо ҳамаи кӯчаҳо ва тамоми ҷойҳое ки шумо мехоҳед навор гирифта бар шумо пешкаш кунем. хоб Акали Акбар, як чизро мехоҳам бигӯям ки Фархор солҳои охир хеле ҳам рушд кардааст. махсусан бинандагони азиз, ғарибачаҳои тоҷик дар ноҳияи Фархор парчам бо баландии 35 метр месозанд. ин барои тамоми ғарибо сюрприз аст. бале, беҳтарин аст. барам қадар агар хоҳед марамат тамошо кунед. меравем. نه سر گفتم نه پا گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم، وطن گفتم. хуш дӯстони азиз, ҳозир мо гуфтем дар ноҳияи Фархор қарор дорем ва фикр мекунем ки барои муҳоҷиро як видеои хуб мешавад. то чӣ гуфтанӣ дорем? хуб ба бинандагон мегӯям ки ҳамин навор масалан бо саброна тамошо кунед, то охир тамошо кунед, зеро бисёр ҳаловати хубро ба худ хоҳед гирифт. ҳозир умед барои ноҳияи Фархор як шеър мехонад додармо. умед додармо, марамат ки додар. افتخار از ملک باستان دارم، افتخار از تاج تاجکان دارم، کنده نشود بند من و ملت من، افتخار از فرخار باستان دارم. آفرین. دوستان عزیز و ارجمند، با ما باشید، با ما بودن رو فراموش نکنید، زیرا که هر یک خواهش شما برای ما همچون امر است. یعنی که چیزی که آنها میخوان در کانال همنوا پیدا کرده میشود. یعنی زمان مکتب جامی رو گذشته ایستادیم و فکر میکنم که چیزی که شما میخواهید در کانال ما پیدا میکنید. یعنی از نوعی Фархор، حاضر ما در نوعی Фархорیم، ممکن 30-35 گرم گرمی باشه، لیکن ما برای شما زحمت کشیدیم. گرمی رو گرمی نگفته، سردی رو سردی نگفته. ما برای شما حتی جان رو فدا میکنیم، فقط برای ملت تاجیک. فقط شما با ما باشید و دستگیری کردن رو فراموش نکنید. هر خواهشی شما کردید البته که اجرا میشود. نه تنها نوارها از نوعی Фархор، از دیگر نوعیا، از دیگر شهر نوعیا میتونید تماشا کنید. فقط گفتیم که مثلا در دستگیری رو فراموش نکنید. در کامنتر پدلیسا لایک رو حتما زیر نمایید. بیایید تماشا میکنیم. بله تماشا رفتیم. مغازه ها زیاد شده است. همه طرفه اینا مغازه ها همه همین مثال پیشروی اینا در نوعی Фархоре. چوبخونه بر اومدیم، یک خواستیم که باقی پرنده همین نوعی Фархоре چوب کنیم نشان دیم. بله Али Акбар гуфтанд дар як гӯшаи ноҳияи Фархор ошхонаи хушнаморо яъне ки сохтаанд ки воқеан ҳам хӯрокҳои болаззат доштааст. бале ва онҳое ки дар канали ҳамнаво подписаса кардаанд нисбати онҳо арзонтар, бале тахфиф дорад. بیایید شما اگر از اینجا از نام کانال همنوا گپ زنید چای هم بپوله. بله چای کبود رفتیم. سلام علیکم. خوش آمدید. خیلی منیو شوربا 9 سومونی، لگمن 9 سومونی، شکراب 10 سومونی، آش 10 سومونی،
дили ҷигар 10 сомонӣ, шашлик 13 сомонӣ, манту 1 сомонӣ, донаш 4 сомонӣ. ва дар тарафи рост бошад нӯшокиҳо ҳастанд бинандагони муҳтарам. Чой 1 сомонӣ, компот 3 сомонӣ, лимонад 3 сомонӣ, арси кола 3 сомонӣ, квас 3 сомонӣ, фанта 4 сомонӣ, шамбари 3 сомонӣ ва гадзила 4 сомонӣ. барои онҳое ки борига мегӯем подписатсия кардан дар ҳамнаво арзонтар аст. тахфиф. бале мо ҳозир дар ошёнаи якум ҳастем Бале. ва мо мехоҳем ки ошёнаи дуюм шумо агар нахоҳед мақсад даст берем раҳмати калон барои хизматҳо. ҳозир мо омадем рости гап ҳавоам хела гарма ба хотир хостем як барчун ки арзкола реклама мешавад. ба ҳар ҳол мо яке аз нӯшокиҳое ки дар Тоҷикистон машҳур аст ва бисёри бародарои мо дар муҳоҷират ҳастанд инҳоро ёд кардагиянд ва мо хостем ки барои онҳо нӯшиҷон кунем. ва компот ман арзкола мегирам хайт компот бигир ям дар кагарми бош ҳамол доштаи хуб хизматрасони инҳо ки бисёр хуб даст бинандагони азиз, бисёрам муносибати хуб доранд ва сервис яъне хизматрасониам хуб даст, сари вақт чизе гуфтам овардан беҳтарин. мегардем оли марказшам пеш балниса кӯчаи стадион мегем ҳама ҳамёра ба шумо нишон метем ки бисёро хелаш наомад одамое ҳастанд ки 3-4 сола нестанд ва ногуфта намонад боз ки намиҷа аллакай ҳама ҷое барои кӯдако бозӣ кардан бисёр ҷое хуб кардестанд. ҳама бо аппаратҳои замонавӣ бигем об метаҳанд чӣ хеле ки мебинен ҳамаи ҷо пайваста ба об савзагариам бад нест. инаҳа лимпопо хайҷа кӯдако бозӣ кардестанд. инаҳа парчамамон дар ҷашам астае дар ҳақиқат на якамон омаи нашта истироҳат кеса чӣ фикрӣ кадесайне ки анҷа мешинанд. ҳай хубай ба ҳар ҳол ҷои партовгоҳҳо бисёриҳо ки фақат шумо таъриф мекунед. дар ҳақиқат ҳамин боғи ноҳияи Фархор ба таърифа шидагияи Сорбон ҳамчун як инсони мақсад ҳамин Фархор рехтам. хулосаи гап зурай иншоалло бо умедворем ки айда зудтарша мекунам. давом метем. اینجا برنامه سیر و گشت در وطن عزیزمون با پایان میرسونیم. بله. برای دستگیری لایک پدیدید سکنن و بعدا باز بله. ما را انتظار شد. خب اگر شما پادپیساسیا کنید با ما یک یordam میشود. اگر پادپیساسیا کنید خب در تلگرام شما بخشوانه که با اصطلاح کم میشوندم خدمت کل یک بار. خب ویدیو را با آخر میرسونیم. بله. باید ما میرسونیم. دوان نگهبان. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.